салом алейкум сани азиз, хуш омадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бинен, сани азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳим ва касоне ки хонаи фурушӣ доранд, замини фурушӣ доранд, квартираи фурушӣ, рақамҳо дар рӯи экран нишон бо тариқи WhatsApp равон кунед. реклама мекунем, рекламаш без сума. Эпидемия паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ, шахсоне ки фарзанддор намешаванд, зинда кардани сперма, хунукгирифтагӣ, рак кашидани пойҳо, худро дар вақти ҳамхоба шудан боқувват ҳис кардан ва ҳавсаларо баланд кардан. Мехоҳед ҳамсаратонро ризо гардонед то 45 дақиқа алоқаи ҷинсиро дароз кунед ва ҳам худатон ҳаловат баред. Пас ба шумо ин гиёҳро тавсия медиҳем. Фрэнк крем самюнван барои шахсоне ки иштиҳон надоранд, хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. ҳамчунин барои варзишгарон низ пешниҳод карда мешавад. Хилба ҳадиси паёмбар аст ки ба 100 дар даво дорад барои сангинамак ва хунукзадагӣ гурда, равғани мурча барои нест кардани мӯйҳои нолозим, сенол барои кирми рӯда, меъда, паразит. Ина квартираи новостройкаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, корвон дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 125 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, Шоҳмансур 7 километр. дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 235 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурушӣ дар шаҳри Хучанд, райони шелка комбинат, дукомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 63 метр квадрат нархаш бошад. 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурушӣ дар шаҳри Хучанд, 33 микрорайон, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурушӣ дар шаҳри Хучанд, райони Бӯстон, дукомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 62 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурушӣ дар шаҳри Сарбанд, кӯчаи Борбад, сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 68 метр квадрат бо таъмири олӣ, об барқ доимӣ ҳаст. кондитсионери 18 куба, кухни гарнитур, термекс нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона срочно фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина хонаи замини фурушӣ дар шаҳри Вахдат, деҳаи тангаӣ, 4 сотиқ замин, 2 дархона, калидор, ҳаммом, газхона, ҳоҷатхона, боз фундаменти, 3 дархона, кухни, баня, рехтагӣ тайёр. гирди хона маҳкам карда шудааст. дарвозаи замонавӣ дорад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад.